филиали ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Хубҷам Инвест воқеъ дар шаҳри Бухтар ҳадафи дуздон қарор гирифт. Милисияи шаҳри Бухтар барои ошкор намудани ҷинояти дуздӣ фаъолияти оперативиро ба роҳ монда, ахиран ҷинояти мазкурро ошкор намуданд. гузориши навбати оиди чапдастӣ як гурӯҳ гумонбарон омода шудааст. ба кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бухтар зимни бурдани корҳои оперативии ҷустуҷӯӣ муяссар гардид, ки 5 нафар аз сокинони шаҳри Душанбе ва ноҳияи Рӯдакиро, ки даст ба дуздии 613,992 сомонии филиали ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Хубҷам Инвест воқеъ дар шаҳри Бухтар заданд, дастгир намоянд. ҷинояти мазкурро шаҳрвандон Шоеф Алишер, соли таваллудаш 1994, сокини ноҳияи Рӯдакӣ, Баротов Сафаралӣ, соли таваллудаш 1995, Розиқов Муродалӣ, соли таваллудаш 1987, Мирҷамолов Диловар, соли таваллудаш 1984 ва Ташрипов Идрис, соли таваллудаш 1999, ки сокинони шаҳри Душанбе мебошанд, содир намуданд. зимни пурсиши гумонбаршудагон маълум шуд, ки Мирҷамолов Диловар худ корманди ширкати мазкур буда саркардаи ҷинояти дуздӣ аст. бо маслиҳати пешакӣ тариқи пинҳонӣ ба хотири тасарруф намудани маблағҳои пулии ширкат калиди сандуқчаи оҳанӣ, яъне сейфро ба ҳаммаслаконаш, ки чанд муддат нақшаи ҷинояти дуздии маблағҳоро кашида буданд, медиҳад. сипас барои амалӣ намудани ниятҳои ғаразнокашон тибқи маслиҳати пешакӣ шаҳрвандон Шоев ва Баротов тариқи калиди дар даст доштаашон аз фурсати барояшон муносиб ва набудани атрофиён истифода намуда ғайриқонунӣ вориди коргоҳи ширкат мегарданд ва маблағҳои пулӣ ба ширкат тааллуқ доштаро тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса ғайб мезананд. дар содир намудани ин ҷиноят Розиқов ва Ташрипов низ ба онҳо ҳамроҳӣ кардаанд. баъд аз дастгир шудани нафарони гумонбар, қисме аз маблағҳои рабудашуда ҳамчун далели шаҳид дарёфту мусодира карда шуданд. ба даст афтодани гумонбаршудагон гувоҳи он аст, ки парда аз рӯи ҳама гуна ҷиноят бардошта шуда ҷинояткорон беҷазо намемонанд. дар шӯъбачаи тафтишоти шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бухтар нисбати ин нафарон парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 244 қисми 4 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида тафтишот идома дорад.